салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд платьёи аҷоибот фасон дар магазини Гулнора духтарако. дар бозори Корон 12-ум дарвоза 6-ум қатор духтаро платьёи 350 сомона мефурӯшанд. Одам бо 250 мефурӯшем духтарако. расветкош омада кабути электрик, сабзи талха барг духтаро хушру, тёмно-симни, бо ин сабзи камтар бо рӯшантарак духтарако. Сиёҳ баъд ин рангош омада духтаро нигоҳ кунед. сабзи зякия мепурсен, ани оранҷио мепурсен, надоштем аллакай духтаро хушрӯма бо овардем. сери бо электрик як намуди дигар духтарако. касе харидорай марҳамат садаставка ҳам дорем. Ракои хушрӯма размеро I46 то 56 ҳаст духтаро. суроғара додагиам духтаро. касе метавонад биёяд ай наздик бинад, касе заказ мехоҳад даставка ҳам дорем духтаро хушрӯ. конкрет харидору марҳамат. рако нигоҳ кунем бо ин намуд платьёи аҷоибот хушрӯ омадагӣ духти дубайский духтаро. уна якта бирӯзарига давоҷа дорад. нархошон духтаро 230 сомонӣ. аҷоибот хушрӯи бад дидед. размерои чанд то чандай? акайғани? ина духтарако 48 то 54 размер буде. галакш сери галакш сабзак духтарако. размер ҳаст, касе успет кунам марҳамат заказ кунем, даставка дорем духтаро хушрӯи ман.